Ассалому алайкум, мардуми тикток ва раҳматуллоҳи ва баракот. Ба падарону модарон, ба апаҳо хоҳарон салому дуруди худро баён мекунам. Хайна бародарони азиз, мисли ҳар вақта мо як навори дига хостем ки барои шумо пешниҳод кунем, тамошо кунем. Фикри худтона бинависен, куҷош чихелай, куҷош хушрӯй, куҷош безебай. Ман нағз мебинам одамеро ки хатогии маро мега ки барое ки ислоҳаш кунам. Хайна бародарон, ин объект қарор дорад дар ноҳияи Фархор. Кадоме ки ин Фархор бошем бачаҳако, ин тарафи мактаби ҷомӣ. Хай бисёр гап намезанам ки бисёро ба фикрам ки гапзаноро нағз намебинам. Бачаоча ман дар ҳолате мефаҳмам ки шумо саломи маро алай гирифтагин, як лайк мезанед, тамом ҳам мефаҳмам ки шумо саломи маро алай гирифтен. хоб навор мекунем. Нет, под Юра, ты не микро.